духтарои азиз, шаби ҳамагитон ба хайр бошад. имрӯз тасмим гирифтам ки дер бошадам барои шумо як эфири экстрен мекунам, яъне эфири фаврӣ, ба хотири он ки имрӯз аксияҳои бисёр хуб, бисёр аксияҳои беҳтарин гузоштанд аз тарафи компания. ба хотири ҳамин хостам барои шумо ҳам хотиррасон кунам. аввалан хушомадед онҳое ки ба эфири мо пайваст шуданд. ба ҳаматон шаби хуш хоҳонам. духтарои азиз, имрӯз ман маҳсулотҳое ки заказҳои духтарома гирифтам ва барои шумо дар борашон маълумот медиҳам. духтаро, инҷо спирулина, ина бинед, як упаковка, як гало спирулина, 6 упаковка. вақте ки шумо ширкати атомӣ мебиёед, духтаро, ана ҳамин як дона спирулина кати метавонед кабинетатона фаъол кунед ва ба маош бароед. духтарои азиз, ба хотири ҳамин нархаш 2000 рубле. ба хотири ҳамин ман доимо мегӯям ки ширкати атомӣ ширкатест ки дар ҷомеа шахси нодортарин омада кор карда метавонад соҳиби маошҳои баланд гардад. ана ҳамин хел, духтаро, хариди бисёр. ана инҷо бошад, духтаро, ин харидои ман нест. харидои ман танҳо ҳамин сиворотка ва шампунь. ҳамина ман 3 моҳ ба як маротиба харид кардагӣ. ин зубной паставу спирулинаву ана ин креми гидросияния, ин ҳамаш заказҳои духтарои ман. ман ина пагоҳ равон мекунам. духтаро, спирулина барои чӣ барои мо лозим аст? Барои аз рехтани мӯй, аз асаб, аз тоза кардани ҷигар, хулоса барои коркарди дил, ҳама тарафат беҳад фоидаи калон дорад. духтаро, барои дарди пойҳо, дарди зонуҳо, ана ҳамин чизи бебаҳо аст. духтарои азиз, метавонед номнавис шавед, скидка кати дастрас намоед ва ҳам ба маош бароед. духтарои азиз, ина бинед, ширката чӣ хел ширкати беҳтарин ки танҳо 2000 рубле кати шумо ба маош мебароед. баъдан, духтарои азиз, ана ин гуна зубной пастаҳо, освежающая зубная паста. зубной пастаҳои атомӣ дар асоси прополис. прополис ин антибиотики табиӣ аст. духтарои азиз, аз як на танҳо аз дарди дандону аз дарди даҳон ин фоида мебиёрад, балки барои дигар сӯхтани пӯст, мисол ажог, аз ана ҳаминҳо беҳад фоидаи калон. камакак мемолед, вақте ки ажог мешавад ё ки дастатона буридед, мемолед камакак, ана ҳамин кати уже як рӯз ба ҳамаш нағз мешавад. чӣ хеле ки гуфтам, зубной пастаҳо ҳам аз воспаленияҳои комҳо, яъне дёснаҳо беҳад фоидаи калон дорад. ҳам зубной пасташ, духтаро, ана ин 100 миллиграмма аст. 150 миллиграмма, хато кардам, 150 миллиграмма. баъдан, духтаро, зубной пастаи ширкати атомӣ аз гиёҳҳову растаниҳо. чӣ хеле ки гуфтам, вақте ки зубной паста харидорӣ мекунед, ҳатман ана ҳамин пушти тюбика бинед, духтаро, бояд ки сабз, полоскаи сабз дошта бошад. ин дар бораи он шаҳодат медиҳад ки зубной паста дар асоси гиёҳҳо сохта шудагӣ. вақте ки зубной паста дар пушти зубной паста полоскаи сиёҳ бошад, агар ин дар бораи он шаҳодат медиҳад ки зубной паста аз чизҳои химиявӣ сунъӣ сохта шудагӣ барои ғалтидани пломбаҳо беҳад зарар дорад барои дандон. баъдан, духтаро, ана ин гуна набори гидросияния, ин комплект катиам ҳаст. нархаш 3100 рубле. метавонед алоҳидагӣ харидорӣ кунед. нархаш 1400 ё 1500 хато накунам, агар барои рӯйҳое ки хушк ҳастанд. вақте ки пӯсти рӯй хушк мешавад, духтаро, маршина беҳад зиёд мешавад, яъне ожанг дар рӯи мо зиёд мешавад. ба хотири ҳамин аввал рӯя мешӯед, баъдан ана ҳамин сиворотка кати дар рӯйҳотон мемолед, сивороткая, баъд аз ҳамин крем истифода мебаред. ина манам аз ҳамин истифода мебурдам. ин якта заказ шуд, закази духтараки ман худам бошад, аз ҳамин истифода бурдам. духтаро, беҳад креми бароям писанд омад, креми беҳтарин. акнун, духтарои азиз, аз ҳама ҳамин
навигарӣ беҳтарине ки барои шумо гуфтанӣ ҳастам. имрӯз дар ширкати Атоми аксияи беҳад калон гузоштанд духтаро. Вақте ки шумо 10,000 рубле ба харидорӣ мекунед, шумо метавонед ана ҳамин шампуни абсолютро дастрас намоед. ҳозир ана духтарои азиз, Атоми абсолют шампунь в подарок. вақте ки 10,000 рубле ба харидорӣ мекунед, якто шампунь барои шумо падарка мебиёд духтаро. акнун ҳозир ман дар бораи падарка мефаҳмонам. ҳозир як дақиқа духтарако. ана духтаро, вақте ки шумо 10,000 рубле ба харидорӣ мекунед, ана ҳамин падарка шампуни абсолют, ина ман худам харидорӣ кардаги ҳастам. шампуни беҳтарин духтарои азиз, нархаш 1300 рубле. агар 20,000 ба харидорӣ кунед, дута чек мекунед, дуто шампунь мегиред. 30,000 ба харидорӣ кунед, сето чек мекунед, сето шампунь мегиред. вақте ки бисёр духтаракои мо чортаги хемохем заказ мекунанд, барои шумо сета шампунь равон карда мешавад. марҳамат духтарои азиз, харид кунед. То акция действует с 9 утра 12.07 до 9 утра 13.07. яъне ки аксияи мо аз соати 9 санаи 12, яъне пагоҳ рӯзи шанбе, то соати 9 саҳария, то 13, то санаи 13 аксия действует мекунад. марҳамат духтаро, ана ин гуна шампуня харидор барои шумо равон мекунанд. соҳиби ана ҳамин гуна шампуни беҳтарин мешавед духтаро. ман худам ҳозир истифода бурда истодаам. аҷоибот шампуни дар ҳақиқат таърифӣ. бо медонед аромати монанди чӣ хел гӯям, алаф, монанди бӯи алаф мекунад. аҷоиб. баъдан духтаро, вақте ки шампунь мегиред, ана ҳамин масла, маска ва кондитсионер кати кӯшиш кунед полный набор харидорӣ кунед. вақте ки набор мегиред, беҳад фоидаша мебинед. мӯйҳои сар аз хушк шудан, аз рехтан, ҳама тарафа ёрдам мекунад. аз рехтан мемонад тамоман. мӯйҳои ман вақтҳои охир бисёр мерехт. як ҳафта истифода бурдам, аллакай результаташа дидам духтарако. так, мусулманка Айша, салом алейкум апаҷони худум, шинохтима? ваалейкум салом, албатта шинохтам хоҳарҷон. турсунмурод Олимов говорит привет. Привет, салом. хуш омадед онҳое ки нав пайваст шуданд ба эфири имрӯзаи мо. хуш омадед. баъдан духтарако, оиди аксия гуфтам, онҳое ки харидорӣ мекунанд 10,000 рубле ба соҳиби шампунь мешаванд. баъдан духтарои азиз, баъди ҳамин видеои охиронам бисёр савол шуд оиди дарди пойҳо, дарди дастҳо чӣ истеъмол кунем. як зан дар ҳамин видеоҳои ман дар бораи саргузашти ҳаёти худашон нақл кардаги ҳастанд, кадом бемория аз сар гузаронданд ва чӣ гуна табобат карданд худашона. дар ҳақиқат бемории артроз доштанд. ҳамон зане ки дар зани қаҳрамоне ки дар ҳамин влоги ман гап задаги ҳастанд, артроз доштанд. баъди ҳамин истеъмоли хемохем, спирулина, ана ин спирулина духтаро, хемохем, спирулина, турмацин, кальций тамоман беҳбудӣ шуд, саломатишон барқарор шуд, бемориҳо бартараф шуд. ана ҳамин гуна ҳамин савола як 6 нафар ҳамин рӯз ман ба нависанд ки оиди ҳамин нақл кунед ки ҳамон зане ки дар видеоҳотон гап мезананд чӣ гуна табобат ёфтанд. духтаро, аслан артроз чист? артроз ин як беморие ки хронически, формаи хронически дорад. суставҳо, яъне дарди ҳамин пойҳову дастҳо дард пайдо мекунад. аз кадом сабаб? аз сабаби он ки хряш,
связывающие тканьҳо, яъне ки чизҳое ки пайванд мекунад ҳамин устахонҳову пӯстҳою ҳамин пойҳою буғумҳоя, ан ҳамун чизо оҳиста оҳиста хӯрда мешавад, яъне камкам нест мешавад. Калсий аз организм меравад. Уже баъди 35-солагӣ аз организми мо калсий меравад, наоборот ҳамин чиз кам мешавад дар организми мо. даже хӯроки истеъмол мекардагӣ кати калсий намеравад. Барои ҳамин ман доимо мегӯям ки мо бояд баъдҳоя истеъмол кунем дар асоси доимӣ. Баъдан доимӣ истеъмол кунем. Баъдан ана ҳамин артриду артрозба шумо метавонед хемохем калсий турматин истеъмол кунед духтаро. Агар шумо заказ кунед, худатон номнавис шавед, марҳамат заказ кунед, скидка катед. Агар духтаро шумо номнавис нашуда заказ кунед, қимат мешавад. Агар номнавис шуда заказ кунед, арзон меғалтад. ҳозир нархҳои ман шумова нишон метиҳам. мисол онҳое ки регистратсия нестанд, заказ кунанд агар қиматтар. Так, ҳозир нархи хемохема мебинем. Хемохем цена хемохему ин маҳсулотҳои духтаро шумо танҳо аз сайти Корея заказ кунед, яъне ки номнавис шуда баъд заказ кунед. Хемохем атоми цена. Ана духтаро, вақте ки бе регистратсия харидорӣ мекунед, нархи хемохем 9700 рубле духтаро. Ина нархаш. вақте ки регистратсия мешавед, 8800 харидорӣ мекунед. Ина дидеда 9700 бе регистратсия. вақте ки регистратсия мешавед, 8800 мешавад духтарои азиз. барои ҳамин кӯшиш кунед ки хемохема регистратсия шуда баъд харидорӣ кунед. Так, смс-тон мехонам. Захарова Гулбаҳор. Салом апай Рудобаҷон, шом бахайр. Ва алейкум салом. онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед ба эфири мо. шоми шумоям бахайр бошад. ана ҳамин хел духтаро, ҳозир оиди артрит мефаҳмонам ва пеша ки мегӯям ки духтаро, ман маълумоти олии тиббӣ надорам, ман маълумоти МИО надорам, яъне среднее специальное образование. ин чизоя ман аз обученияҳо омӯхтагӣ ҳастам. мо дар телеграм каналу, дар ватсапу ана ҳамин платформаҳо обучения мегузарем, яъне ки онҳое ки аз ҳамин беморӣ табобат ёфтанд, аз ин ё он беморӣ отзывҳошона мемонанд, аз рӯи ҳамон мо тавсия медиҳем. Артрит чист? Худи артрит. Артрит – это собирательное обозначение болезни суставов, воспалительной этиологии, может быть основным заболеванием или проявлением другого заболевания. Протекает в острой и хронических формах с поражением одного или нескольких суставов. Среди причин различают инфекции, обменные нарушения, травмы и другое. Яъне ки артрит ин бемории воспаления ҳамин суставҳо, яъне ки буғумҳо, пойҳо, дастҳо ва аз ҳисоби нарушения ва травма мешавад. Яъне ки травма, ҳаматон медонед ки вақте ки ягон ҷо ба мисол лат мехӯрад ё аз ҳисоби ана ҳамин травма мешавад. табобаташ духтаро ҳамин хемохем, турмацин ва калсий духтарои азиз. Турмацин, дар таркиби турмацин духтаро куркума ҳаст. Куркума кати калсий. Куркума ин воспаленияи моеъ снимат мекунад. Воспаленияи дастҳоу пойҳои моеъ снимат мекунад. Калсий бошад, норасогии калсия бартараф карда организми шумоя барқарор мекунад ва аз бемории ҳамин бемориҳои артриту артроз раҳо меёбед. беҳад дарди безеб дорад, ман ин чиза медонам ва бисёртар дар ҳамин ҷодаи кори ҳамин ширкати атоми ман бисёр мебинам савол метиҳанд оиди ҳамин дарди пою дарди даст. бисёртар диклофенак истифода мебаранд духтаро. Диклофенак ин нестероидный, яъне ки муваққатан дарда нест мекунад, боз дард пайдо мешавад. мо бояд барои ҳамин дард нест шудан мо бояд чӣ кор кунем? Калсий истеъмол кунем.
ин чиз духтаро ин просто аз ҳаво нест, ин дар ҳақиқат аз рӯи ҳамин беморие ки аз ҳамин табобат ёфтанд, аз рӯи гуфтаҳои ана ҳамуно мо барои шумо маслиҳат медиҳем. Так, салом опаҷон, спирулина чанд сум шудагӣ? Спирулина 2000 рубле. Нархи спирулина 2000. Духтаро марҳамат харидорӣ кунед. 2000 рубле барои онҳое ки регистратсия шуданд. Бе регистратсия 2300 ба фикрам. 120 капсула дорад духтаро барои курси табобати ҳамин 3 моҳа барои шумо басанда аст духтарои азиз. Спирулина барои харобшавӣ истеъмол мекунанд, барои асаб чӣ хеле ки гуфтам, аз рехтани мӯй, онҳое ки баъди таваллуд кардан занҳо истифода мебаранд, беҳад фоидаовар аст. Дар асоси гиёҳҳои баҳрӣ сохта шудагӣ духтарои азиз, фоидаи калон дорад. Марҳамат харидорӣ кунед. Ина дидед заказ 6тагӣ 10тагӣ духтаро заказ мекунанд. Як маротиба заказ карданд, фоидаҳоша диданд, боз заказ карда истоданд. Ана ҳамин хел духтарако. нархи зубной паста духтаро 1700-1500 граммовкаш 150 грамм духтаро беҳад бобаракат аст, калон аст зубной пастаи. ана ҳамин хел духтаро ҳамин буд эфири имрӯзаи мо, эфири фаврии мо ҳамин буд ки хостам ки аз ҳамин падаркаҳои шампунь хабардор шавед. Марҳамат заказ кунед духтаро, падаркана равон мекунем. Барои шумо шаби хуш хоҳонам. эфирамона ба охир мерасонем. То эфирҳои оянда саломату сарбаланд бошед. ташаккури зиёд ба ҳаматон барои иштирокатон. онҳое ки то ҳол дар ширкати бонуфузи атомӣ номнавис нестанд, марҳамат духтаро, номнавис шавед. ба ватсапи ман нависед духтаро. ман ҳозир рақамҳои худама гузоштагӣ ҳастам. нависед, дар бораи кор маълумоти муфассал медиҳам. саломат бошед.